Салом алейкум акаҷон. Созӣ нағзи ака. Акаҷон мада кор дар кора. Илтимос мара шогир бигӣ ман кора ёд бигирам ака. شیر گپ نیست اوزی کلند دارم بیست تماشا که کارای اوزی را یاد گرفتم میگی بالش میکنیم Гап нест акаҷон, зинда бошӣ. تماشا که کار Ҳо додарҷон, Ака, агар бекор бошӣ, срочно ба хонара биё, гапу дорам. гап нест, ҳозир миём. Чокай додарҷон? Гуфтӣ срочно биё, то инҷае? Гӯш кар, ака, амити да ҳами хона ягон фоида нестае. На продуктам ёрӣ, на ягон кори ҳами хонара мекунӣ. Ман намефаҳмам те дальше чӣ кор мекунӣ.